бухтар маркази хатлонсер аҳолитарин шаҳри тоҷикистон то кунун нақлиёти ҷамъиятӣ надорад ва зоҳиран дар оянда соҳиби ин гуна нақлиёт мешавад. дар ин шаҳр фақат мусофирбарҳои хурд ҳаракат мекунанд ки барои аҳолии 100 000 нафарии бухтар кофӣ нест. дар рӯзи байналмилалии шаҳрҳои ҷаҳон ки ҳар сол 31 октябр ба шеваҳои гуногун таҷлил мешавад, ҳамкорони радиои озодӣ аз сокинони бухтару дигар ноҳияҳои хатлон пурсиданд ки сарбанд ба чӣ чизе аз ҳама бештар эҳтиёҷ дорад. аксарият нақлиёти ҷамъиятӣ гуфтанд ва ҳам як масъалаи муҳими дигарро зикр карданд. кадом масъала? дар ин видео ҳамроҳ мебинем. центри вилоятай бояд общественный транспорт бигарда якш барои хай як хеле одамо такси хати мераванд меоянд таксиҳои кадам нағз таксиҳо ҳастай бохай общественный транспорт ҳам бояд бишава шаҳри калон шидеста шаҳр камтар ҳам пеши бозорро бояд камтарак порядка бишава. як нозукӣ аст ки бисёр хонаҳо сохтаанд ба наздикӣ нафас кашида намешавад. оянда чизе барои нафасгирӣ намемонад. тобистон инҷо гарм аст, вале дигар ҳама хуб аст. хусусан ба ман водии вахш писанд аст. ҳавои хуб дорад ва зебо аст, хусусан рудхонааш. нақлиёт ҷамъиятӣ бошад зур мешавад. такси дам нақлиёт автобус бошад нағз нест. остановкора мондестан зур шидеста шурӯъ шидеста беҳад халқда осон мешавад. агар арзон кунанда баъд ранги такси бо 3 сум 4 сум ҳар рӯз нарх бихезонам. тозакан центри шаҳр соза уснуша хай биребине бо посылаем фотографии в Россию, кто там ба Русия акс мефиристем ба онҳое ки бо мо зиндагӣ карданд. онҳо ҳайрон мешаванд, мехоҳанд биёянд ва бубинанд ки дар ҳақиқат чӣ гуна аст. тасаввур мекунед? шахсан ба ман маъқул аст. аввал шаҳрро зуд гузашта мерафтам. ҳоло онро тамошо карда мегузарем. вақт намерасад. Всё посмотреть надо, очень красивый город. камбудиё аз ҳисоби тозагиро беҳтар хубтар як ба назари мардум явай кунад. тозагиш беҳад суст нагирифтагӣ яхе ҷош вабше аз мусора нигоҳ карда намеша. ифлосиё бисёр. тозагӣ якум очурат боша ки мардум як майдон биромадан шаҳршоно як зебогӣ як хушрӯгишкатия нигоҳ мефорам тен ҷамъо бошаву ҳама ҳамдигар фаҳмӣ бошаву ҳурмат иззат боша иншоалло ба ҳама сатфоиз меша.